Хоҳари мусалмон, чаро ин қадар мағлуби шайтон шудӣ? Расмҳои беҳиҷобатро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба намоиш мегузорӣ. Бо либосҳои ҷаззобу тангу нимбараҳна худро наворбардорӣ карда ба намоиш мегузорӣ. Дар кӯчаву бозорҳо бародарони имониятро беқарор мекунӣ ва дар фитна меандозӣ. Оё инро медонӣ, ки бо ин корат бадтарин занони рӯи олам мебошӣ? Инро ман намегӯям, инро ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд. Хуб гӯш андоз, ай хоҳари мусалмон. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Ва бадтарин занони шумо касоне ҳастанд, ки худро ба намоиш мегузоранд ва худписанду мутакаббир ҳастанд. Онҳо мисли мунофиқ ҳастанд, ки аз онҳо дохили ҷаннат намешавад, магар адади хеле андаке». Ривояти Байҳақӣ. Хоҳари мусалмон, оё ин сухани ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам барои ту арзише дорад? Оё баъд аз шунидани ин суханони паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам эҳсоси гуноҳ мекунӣ? Хоҳари мусалмон, коре макун, ки баъд аз марг ҳам дар номаи аъмолат гуноҳ сабт шавад, чунки ин расму наворҳои беҳиҷобе, ки дар маърази тамошо гузоштаед, баъд аз марг ҳам боқӣ мемонад ва дар номаи аъмолат гуноҳ сабт мешавад. Пас оё ту инро мехоҳӣ? Фаромӯш накун, ки рӯзҳо мегузарад, вале гуноҳонаш боқӣ мемонад ва рӯзе ҳатман аз ҳамаи ин гуноҳон пурсида мешавӣ, вале он рӯз посухи ин ҳама гуноҳонро дода наметавонӣ. Хоҳари мусалмон, аз Аллоҳ битарс ва дар фикри наҷоти худ бош. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.